салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. баргашт ба он ҷое ки ҳама чиз сар шуда буд. ҳамин гуна шаҳр дод Фабрицио Романо баргашти Неймарро ба дастаи Сантос. Карьераи бозингари бразилӣ ҳамакнун дар Аврупову Арабистон ба куллӣ тамом шуд. омад як хурсанд кард рафт. Фабрицио Романо сараввал трансфери Неймарро аз Ал-Ҳилол ба Сантос тасдиқ намуд ва баъдан сомонаи расмии бошгоҳи Ал-Ҳилол бо футболбоз расман хайрбод гуфт. дар 1.5 соле ки Неймар пираҳани дастаи Ал-Ҳилолро ба бар мекард, ҳамагӣ 7 маротиба ба майдон баромад. дар ниҳоят кор ҳамин гуна шуд ки Сантос парвардаи худро ба хонааш бурд. Неймар замоне бо як шуру ғавғо ба Аврупо омад ва дар дастаи Барселона бо ҳамроҳии Месси ва Суарес ҷилваҳои зебое дошт ва баъдан ба ПСЖ бо нархи ҳангуфти 222 миллион евро гузариш кард. ҳамин тавр баъди нокомиҳо дар нақшаҳо ӯ рӯ овард ба Арабистон ва акнун баргашт ба он ҷо. то ҳозир гузариши 222 миллионаи ин футболбоз ҳамчун нишондоди рекордӣ дар таърих боқӣ мондааст. коршиносони футбол бар он ҳадс мезананд ки агар Неймар ба он истодедо ки дошт ҷиддӣ кор мекард, шояд аз Мессиву Роналду як зина боло меистод, зеро он озодие ки ӯ дар рафти футбол ҳис мекард, он дуи боло аз он бархурдор набуданд. хислати на он қадар хуб, шабгардӣ дар марказҳои дилхушӣ, осебҳои пайдарпай ва ҷиддӣ муносибат накардан бо футбол истеъдоди ӯро коста гардонид. ман ба суханони коршиносон 100% розӣ ҳастам. ӯ худаш сабаб шуд то футболбози рақами 1 ҷаҳон набошад. барои маблағ кор кардан аз пешгӯии футбол метавонед ба телеграм-канале дар комментария закрепитшуда дароед. силкаи гузоштаи маро пахш намоед ва бо промокоди 1x Фирдавс регистратсия намоед. дар аввалин пардохт имкони 8000 сомонӣ кор карданро пайдо мекунед. гуфтед хави дар Барселона нашуд, аммо Ювентус ба ин розӣ нест. расонаҳои иттилоотӣ хабар доданд ки дастаи Ювентус барои ҳамкорӣ бо хави бо ӯ робита карданд ва рӯзи вохӯриро муайян намуданд. гап сар ин аст ки дастаи Ювентус аз вазъияти феълии даста дар серияи А розӣ нест ва Тиаго Мота бо эҳтимоли зиёд аз имтиҳон нагузашт. тими Туринӣ дар мавсими имсола як натиҷаи аҷиберо нишон дод. ин даста то ин ҷониб дар 16 бозӣ натиҷаи мусовӣ анҷом додааст. аз ин хотир бошгоҳи мазкур дар миёнаи мавсим мехоҳанд зуд масъалаи симати сармураббигиро ҳал намоянд. аз ин рӯ хави ягона номзад барои ивази Мота ба ҳисоб меравад. хави охири мавсими гузашта аз вазифаи сармураббигии дастаи Барселона канор рафт, чун ӯро дар идораи бошгоҳи каталонӣ мураббии сатҳи Барселона нашумориданд. бо ин ҳама муносибати беқадрона хави шонс дорад дар Ювентус исбот кунад ки ӯ аз Ҳанси Флик дида зуртар аст. саҳифаи Манчестер Юнайтед баъди ғолибиятҳои охири тими Ҳабиб Нурмагомедов дар олами ММА акси Ибрагим Ибрагимов, Ҳабиб Нурмагомедов ва Усмон Нурмагомедовро гузошт. дар акс ҳар се равзгарон дар даст пироҳанҳои омодакардаи дастаи Манчестер доранд. гап сари ин аст ки чанд рӯз пеш ҳам Ибрагим Ибрагимов ва ҳам Усмон Нурмагомедов дар рақобатҳои навбатии ПФЛ бо унвони Road to Dubai ғолибият ба даст оварданд ки инро дастаи Манчестер Юнайтед ба сифати эҳтиром қадрдонӣ кард. ба онҳо пироҳанҳои тими овозадор бо исму насаби худашон тақдим намуд. шояд ин аз як ҷиҳат ба он хотир бошад ки феълан бародари Ибрагим Ибрагимов Амир Ибрагимов дар академияи дастаи Манчестер Юнайтед ҳунарнамоӣ мекунад ва яке аз истеъдодҳои ояндадор ҳам арзёбӣ мешавад. баҳси миёни Решфорд ва Рубен Аморим то ҳол хотима наёфтааст ва баръакс рӯз то рӯз бадтар мешавад. боз ҳам футболбози мазкур дар рӯйхати ҳайати асосӣ навишта намешавад ва масъалаи трансфер низ ба дастаҳои дигар кашола меёбад. аз ин хотир дар нишастҳои матбуотӣ суоли аввалини журналистон ба Рубен Аморим ин чаро Маркус Решфорд дар ҳайати асосӣ нест мебошад. Аморим дирӯз ба ин суол чунин ҷавоб додааст ки сабабаш тамрини хуб накардан аст. ман беҳтараш аз ин футболбоз дида ягон мураббии дарвозабонҳо пайдо мекунам. футболбозе ки ҳар тамрин сифатҳои варзишии худро беҳтар намекунад, хуб кор намекунам, гуфтааст Рубен Аморим. ҳамин тавр тақдири Решфорд ҳамчун бозингари асосии МЮ зери раҳнамоиҳои Аморим норӯшан мемонад. Барселона низ аввал як корро барои харидории футболбози мазкур ба қавле ҷазм гирифту баъдан хомӯш шуд. хулас Решфорди 27-сола дар МЮ мемонад ё не? Фабрицио Романо ҳам хомӯш аст. ҳозир футболбозон ҳам роҳашро ёфтаанд. дидан ҳама хомӯш шуд, баъд чипта мегиранд сӯи Арабистон ё Амрико.
аз ҳама пешниҳоди бузургтарин дар олами футбол аз ҷониби арабҳо арабистони саудӣ феълан ҳамаи гапу корҳоро яксо гузошта фақат Винисиус Ҷуниорро ба он ҷо бурданянд. аммо маблағе ки дирӯз пешниҳод карданд воқеан талхакафкунанда буд. $1 миллиард. ин хел маблағ барои футболбоз як соату барои футбол касе харҷ накардааст. агар ин кор иттифоқ меафтод, Роналдову Неймар бояд худро мекуштанд. Фабрицио Романо ки ҳеҷ гоҳ дар трансферҳо дурӯғ нагуфтааст, дирӯз навишт ки воқеан арабҳо ки дастаашон ҳоло номаълум аст, ба Реал пешниҳоди гузариш карданд ва маблағи он аз 300 то 350 миллион евро арзёбӣ мешавад, вале маоши 5 мавсимаи футболбоз ба $1 миллиард баробар будааст. Реал Мадрид имрӯз расман ин пешниҳодро рад кард, аммо пойгоҳи хабариҳо навиштанд ки шайхҳо домони ин корро сар доданӣ нестанд ва мехоҳанд пакети дигари гузариш пешниҳод кунанд. ин навбат ба фикрам боз пули ҷиддитар пешниҳод мекунанд. медонед арабҳо ба кадом хотир ин корро мекунанд? чун онҳо фаҳмиданд ки дар дохили бошгоҳи Реал аз миёни Мбаппе ва Винисиус якеро интихоб карданиянд. онҳо мехоҳанд аз ин чиз зуд истифода баранд. боз ҳам Криштиану Роналду дар суҳбат бо роҳбарияти бошгоҳи Ал-Наср хоҳиш кард ки Каземироро харидорӣ намоянд. пойгоҳи хабарии арабӣ навиштанд ки ҳамлагари португалӣ Криштиану Роналду ба раҳбарияти дастаи Ал-Наср пешниҳод кардааст ки нимҳимоятгари Манчестер Юнайтед Карлос Каземиро пеш аз анҷоми равзанаи гузариши зимистона харидорӣ шавад. дар ин бора Daily Star хабар додааст. Роналду қаблан дар Реал Мадрид ва баъдан дар Манчестер Юнайтед дар баробари Каземиро бозӣ мекард ва мехоҳад бо бразилӣ муттаҳид шавад. шартномаи феълии Каземиро бо клуб то тобистони соли 2026 амалӣ мекунад. Каземирои 32 сола дар мавсими имсола дар 22 бозӣ аз ҳайати Девҳои Сурх дар тамоми мусобиқот ширкат карда 3 гол задааст. Криштиану Роналду ҳам медонад барои расидан ба 1000 гол нафаре барояш лозим аст ки метавонад ин имкониятро дар майдон фароҳам биёрад. хулас дунё ҳамин хел шудааст ки ҳама ғами худро мехӯрад. дастаи Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ пас аз ҷудо шудан бо ҳамлагари бразилӣ Неймар тасмим гирифтааст ки як бозингари нави ситораро бигирад. дар ин бора рӯзноманигор Бен Ҷейкобс дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабар дод. ба гуфтаи ӯ Ал-Ҳилол қасд дорад бо ҳамлагари Ливерпул Муҳаммад Салоҳ шартномаи ҳамкорӣ имзо кунад. қарордоди Салоҳ бо бошгоҳи Ливерпул дар охири мавсим ба поён мерасад. қайд карда мешавад ки агар ин интиқол сурат гирад, мисрӣ метавонад аз ҳама маоши баландтаринро дар олами футбол ба даст орад. дар мавсими имсола Салоҳ дар ҳайати Ливерпул дар ҳама мусобиқаҳо 32 бозӣ анҷом дода 23 гол ва 17 паси головар анҷом додааст. шартномаи Салоҳ бо Ливерпул то тобистони соли 2025 амалӣ мекунад. тибқи маълумоти портали интернетии Трансфермаркт арзиши бозории футболбози 32 сола 55 миллион евро аст. Салоҳе ки замони Ливерпул ба 150 миллион евро надода буд, имрӯз 55 миллион евро шудааст. сину сол ки рафт, қадри қиматро ҳамроҳаш мебарад. ҳамин аст ҳикмати зиндагӣ. дӯстони азиз, ба як эълон таваҷҷӯҳ намоед. нафароне ки ба варзиши гӯштини миллӣ шавқу завқ доранд, медонанд ки яке аз журналистони варзидаи ин намуд устоди азизи мо Али Шарифӣ мебошанд. маъракаҳои бузургтарини гӯштини миллиро дар мавсими наврӯзӣ маҳз ҳамин нафар пеш мебаранд. аз ин рӯ устод Али Шариф дар ютуб канали худ имсол мусобиқаҳои калонтарини гӯштинро навор мекунад. марҳамат, мухлисони гӯштин, аз ҳоли ҳозир подписатсия кардан гиред. ман силкаашро дар ҷои комментария закрепит карда мемонам. марҳамат. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.